برادرای قدردان، البته در این سالی نو و ماهی نو میکنیم که به سال ماه آینده با برسانمان خداوند بزرگ. در نماجد خداوند نگهبانتان باشه. ما همین این شام در خونه با همراه کودککا شدیم، فرزندا قطعی با گفتیم یک پرمای افیر کنیم که در پرمای افیر چی گپ و خبر آید، گفتیم دیدار دوستا رو ببینیم. البته دوستان بهتر از اون که یک تا نو در اومده استیان، همه شما رو خوش آمدید میگیم. خوش آمدید در پرمای افیری ما. پرمای افیر یک قطعی کفیر در اینجا. نکروز نورов салом алейкум ака навишта. Салом алейкум Некрузҷон Нуров. Салом Екатеринбург Амон Каримов. Салом алейкум бародари азиз. Салом алейкум. Екатеринбург бародарои мо ҳастанд. Екатеринбург Малако дар идум ҳастем. Малако як ҷо рафтем, онҷо бачаҳо қатишидем, номаш Малако буд. Баъд солҳои 2013 дар Екатеринбург дар Дековоз консерт монда будем. ҳамҷо як Дековоз гуфтани ҷо будай. мардуми Екатеринбург сарбаланд бошед. салом алейкум акаи дӯстмурод. некаҷон сарбаланд бошӣ дӯсти азиз. саломат бошӣ. ман як тактарами шуморо хондан мегирем инҷо суҳбати яка хеле мекунем. суҳбати бародарона гуфта ки салом аз чӣ? салом аз Шанхай ака. о салом алейкум Шанхай. ҷои ки чана ҷои кия хитой питои я ба фикр ман хитою ҳамунҷо карчи. зинда бошанд. дар ки ҷое боша набоша худованд нигаҳбонтон боша бародарон. ай Краснодар, оҳо зинда бошӣ Некрузҷон Нуров. зинда бошӣ Краснодар. зинда бошед дар Краснодар. худованди бузург, ман дуо мекунам ғарибонро худованд қувватон битаву сабри ҷамилтон бита. ба сабр бошед, қувватат бита худованд. иншоалло ки кор мекунӣ бояд ба сари баланд бармегардид ватан. салом алейкум. зинда бошӣ. зинда боша шумо. аминҷон зинда бошӣ. амонҷон зинда бошӣ дӯсти азиз. амон Каримов сарбаланд бошӣ хитон дӯсти азиз. Далер Ёрматов. оҳо салом алейкум. салом бародар Далерҷон. бачаҳои Ваҳдат Сити будиян инҷода. бачакҳои Ваҳдат Сити сарбаланд бошанд. зинда бошед. кай пешравия. иншоалло ки рӯзои наздик мебирояд. ҳам клипҳои беҳтарин, ҳам кинофилмҳои беҳтарин аллакай омода карда истодаем. ростига баъди вақта дар цирк зайнитум, то цирк тамом шидана то 20 цирк мешавад. цирки тамом шуд, бо иншоалло ки ақафҳои кори сёмка монишем, ақафҳои бановаргирӣ мешим. якам даводари ҳамарӯза дар циркем акаҷон. шефсозӣ навишта. зинда бошед. шумо созен. Николай Коля. зинда бошӣ Николай Коля. зинда бошӣ акаи дӯстмурод. мо мухлиси шумо ҳастем. зинда бошед бародар. зинда бошед. ман мухлисомон. дар ҷое бошед набошед зинда бошед. намин ки ҷое мерам мара ба сари баланд пешвоз мегиред, баъд як карта гӯшт мегирам. ҳама вақт бо шумоем мо. зинда бошед. дар ки ҷое бошед набошед худованд нигаҳбонтон бошад. салом аз шаҳри Питер. ваҳдат соли 1999. зинда бошӣ Питер дай бародар. зинда бошӣ. худованд қувватат бита. салом Сози ака. зинда бошӣ. Файзулло Умаров. зинда бошӣ Файзуллоҷон.
дӯсти азиз, саатсола кана худованд шуморо. мақаблайка ай Исфараҷон. Исфара, қишлоқи Гумбазӣ рафтам. Исфара част ба ҳамун част рафта хизмат кем раи поиза и тарафида част буд. ҳамун част да будем, қишлоқи Гумбазӣ да будем Исфарада. ба Зумрад рафтагим. Зумрад ҳам ҷои беҳтарин ай. Зинда бошӣ. Мардуми Исфара сарбаланд бошед. чокади акай донжуван сози хубӣ. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. ваҳдат соли 1999. Зинда бошӣ бародар. Шумо хуб ҳастед? Тинҷен коротон хуб ай? Мирзоев Д. Салом бачаҳо. Чӣ баҷои? бачаҳои Сарчашма. Бошем бачаҳои Сарчашма. Зинда бошам ба шумо. гап нест. Саломи бачаҳои Сарчашмаро ба мо мерасонданд. мо ҳам саломи худмонро ба мардуми Сарчашма, барои бачаҳои Сарчашма мерасонем. Сарбаланд бошанд мардуми Сарчашма. зинда боша Алиев Меҳроб. Салом ай бачаҳои Фархор. Зинда бошем бачакҳои Фархор. Сарбаланд боша. Моро қиблагонмон ҳам тарафи Фархор дай. Мо ҳам тарафи Фархор занг гирифтагим. Ай Арча. зинда боша. Моро ҳам хусури хуштамон ҳам тарафа қиблагон мегӣ. мардуми Фархор зинда бошанд. даромади сирк чанд сум бародар? 20 сум аст, 25 сум аст, 30 сум аст. Яка вобаста ҷо дорада. дар сек бачаҳо хай ай Москва омадаган, ай Хитой омадаган. таҷрибадоро бародаро бисёр омадаган ози карантинки ҳастанд. ҳамаҳаму ҳунармандо ва ногуфтанамона ки ҳамин дар тамоми рӯи давлати дунё тоҷикҳо ҳастанд ки мераванд сирк бозӣ мекарданд. дар Хитой асп қати пирамида месозанд. ҳамаам бачаҳои хумонанд. асбозое ки Хитоида ҳастанд бачаҳои хумонанд. ҳамоам мақсади гапам ки ҳамин ҳунармандои тоҷик дар ҳама ҷо ҳастанд. дар Египтану дар Дубай ҳастанд. ҳам Дубайда меравам сафари он ҳамҷода мери ар намо бозиҳо мекунанд. ҳамо тоҷикоанд. дар онҷо мераванд худшон замонавӣ мекунанд. моҳи саршон дроз, моҳи саршон зарду сафед мекунанд. намешиносед ҳаминҷо омаданд. рости гап ман чандашон нашнохтам. гуфтам ин тоҷик нест. мегам ака ҳаминҷода 5-10 сол шуда инам рафтам. хай мақсад онҷода ба пули қимат мехаранд. онҷо мераванд баромад мекунанд. ози ҳамаш ҳаминҷода мақсад сирки хубай маҳрамат биёин тамошо кунед. салом брат. салом 90 минут футбол. салом алейкум ака. 90 минут футбол. зинда бошӣ брат. шумо дам салом. холисҷон ғаниев. салом алейкум ака гуфтаи. салом алейкум бародар. шумо дам саломи худма мерасонам. салом. салом аз мардуми панҷ. сарбаланд бошед. мардуми панҷ бениҳоят мардуми меҳмоннавозанд. мара рости гап онҷо бисёр меҳмон шидагим. сарбаланд бошанд мардуми панҷ. донҷон зинда бошед. шери нард. зинда бошед. шумо ҳам зинда бошед бародаро. дар ҷой бошед набошед. худованд нигаҳбонтон бошад. зинда бошед. салом. умедҷон зинда бошӣ. салом шумо дам. маҳмадулло набиев. салом шумо дам. салом зинда бошед. асоев ғайратулло. зинда бошӣ. асоев ғайратулло зинда бош. ҳамвақт ҳам ба ғайрат бош. ба мисли номут бош. сарбаланд бошӣ бародари азиз. ғайратуллоҷон ака данғара зинда бош ака. ватан сарбаланд бошанд. нахай данғара ака поёнтарак то махири через данғара санту дадам. ай санту дадаем ака. зинда бошед ҳамшаҳриё. данғарагиҳо зинда бошед. ки ҷойда бошед набошед худованд нигаҳбонтон бошад. ҳоҷ дар ғарибиен ака. хай худованд қувваттон бута. омадем бо иншолло мебинем. ҳам данғарада ки боша иншолло мебинем. алиев меҳроб. салом алиев меҳроб ай бачаҳои Фархор будай. сарбаланд бошанд бачакҳои Фархор. зинда бошанд. салом алейкум акай дӯстмурод. салом алейкум. умедҷон зинда бошӣ. умедҷон
فرقت مرادوف. سلام اکا گفتایی. سلام علیکم فرقت جون شما دام. محمد علی نبی لایک چی؟ لایک زد. زنده باشی زنده باشی. لایک زد میگه کامل. چی؟ قربان علی نویسه که چوبا اکا رفوات خیلی پزارت کرده. خیلی مسئلات ما پروا نداریم که چیکار میکنه که چیکار نمیکنه. هر کاره دوی اسبش ما مقصد زندگی خمونیم. ما میگن که سرت باشد سلامت تاقی بسیار سر ما باشه سلامت تاقی پره با گرفته مونده بوزی کردن میگی مقصد نگاه مایده پرابلم نیستیم مسئله ما فکرش هم نمیکنیم زی خم نیستیم یکم نویگری هست فرقت مرادوف نوشته ایشالا اکا روزای نزدیک میبره اینا گفت موزی برادرادم که روزای نزدیک همی سیرک اکا همی سیرک دبا باشن زنده باشن برادرای عزیز زنده باشید در کجای باشید نباشید من سلام های همه علیک میگیرم در کجای